вазорати маориф ва илми тоҷикистон шумораи зиёди хонандагон дар як синфхонаро таъбизи кӯдакон номид. Нуреддин Саид вазири ин ниҳод зимни як нишасти хабарӣ гуфт мудирони мактаб ҳақ надоранд дар як синфхона беш аз 25 хонандаро ҷой кунанд. кӯдак ба пространство дар кор фазо дар кор вай тапартупур када давида бозӣ мекунад ку синфи 1, 4, 5, 6 синфакҳои поён вақте ки ба ҷои фарз кардем 25 нафар 42 нафар мешинонед фазои вай танг мешад вай фазои ҳаракат намеёбад ҳуқуқаш поймол мешад. ба гуфтаи вазири маориф ин хилофи қонунгузории тоҷикистон аст. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯи маблағгузорӣ сарикасӣ то 25 мегӯяд то 25 калимаи то омада. бархе волидайн аз ҷой доштани чунин ҳодиса нигаронӣ мекунанд. вақте ки дар синфхона талаба бисёр бошад вақти муаллима намерасад ҳамон 45 минуте ки ҷудо шудагӣ барои дарс ҳамон ба фирам барои мисол 25 30 40 нафар бошанд тамоман басанда нест кам аст. вале дар ҳамин ҳол баъзе волидайн мегӯянд ки ба хотири омӯзгор маҷбур мешаванд ба таҳсили фарзандонашон дар ин гуна синфҳо розӣ шаванд. шон где-то 44 43 ҳаст ҳозир нафар. برای اون که معلمش خیلی خوبه معلم دانشجو است از اون جهت ما از صنف یک دادیم معلمشون خیلی وای اما تعریف کردن که معلم بهتری. масъулони вазорати маориф мегӯянд баъзан мақомоти маҳаллӣ бо кӯшиши сарфа синфҳоро муттаҳид мекунанд. бисёр ба шиддати баланд муқоимат кардем мумкин не қарори ҳукумата иҷро карданда кор қарори ҳукумата то 25 омада. ба иттилои вазорати маориф ва илми тоҷикистон соли гузашта 130 бинои муассисаи таълимӣ ва бинои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ бо 31 000 ҷойи нишаст ба истифода дода шуд. феълан теъдоди хонандагон дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ наздик ба 2 миллион нафар расидааст ки нисбат ба соли гузашта наздики 70 000 нафар зиёд аст. ҳарчанд мушаххас нест ки тоҷикистон ба чӣ теъдод мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ ниёз дорад вале оморҳои ғайрирасмӣ нишон медиҳад ки ҳазорҳо кӯдак дар саросари кишвар ҳамасола бидуни ҷойи нишаст мемонанд.